бисмиллаҳи роҳмани роҳим. дирӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе паҳн шуд ки Расмус Палудан ном шахс ба амали сӯзонидани Қуръони Карим даст зада истодааст. наворе ҳаст ки ин шахс Қуръони Каримро гирифта дар назди сафоратхонаи Туркияи кишвари Шветсия месӯзонад. бале, ин шахс Расмус Палудан якумин маротиба нест ки ин амали нопокашро иҷро мекунад, балки тақрибан 9 моҳ пеш низ ин амали палидонаашро ба иҷро расонида буд. яъне ин амалашро пай дар пай барои хашмгин ва асабонӣ кардани мусалмонон иҷро мекунад. албатта барои мусалмонон ин як воқеаи нафратангез аст. мутаассифона имрӯз кофирон медонанд ки мусалмонон аз чӣ чиз хашмгин ва асабонӣ мешаванд ва ҳеҷ коре низ карда наметавонанд. бедор шав эй мусалмон. аллоҳ таоло мефармояд: ва напиндор ки худо аз кирдори ситамгорон ғофил аст. азобашонро то он рӯз ки чашмҳо дар он хира мемонад ба дер мепартояд. бале, аллоҳ аз ин кирдори кофирон ғофил нест эй мусалмон. аммо мо чӣ? паёмбари аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам мефармоянд: ҳар касе аз шумо мункареро бубинад, бо дасташ манъ кунад, агар натавонад, бо забонаш манъ кунад, ва агар ба ин ҳам қодир набошад, бо қалбаш бад бинад, ва ин заифтарини имон аст. эй аллоҳи меҳрубон, имрӯз ҳадди ақал бо забонамон баён карда тавониста истодаем, аммо бо дастамон манъ карда наметавонем, чунки он азизие ки дар гузашта доштем имрӯз надорем, ва амироне ки дар гузашта исломро ҳимоя мекарданд имрӯз нестанд. эй аллоҳи меҳрубон, азизие ки дар гузашта доштем боз барои мо насиб бигардон. ростӣ як чизро фикр кардам. инсонҳо кай ба зӯроварӣ ва ё фитнаандозӣ даст мезананд? ҳамон вақте ки дар муқобили муборизаи фикрӣ мағлуб шаванд. намедонам ин шахс насронӣ ва ё атеист бошад, аммо бо сӯзонидани Қуръон чӣ мақсад дорад? чӣ фикр мекунад мубориза бурда истодааст? агар бар зидди ислом мубориза бурданӣ бошӣ, ақидае ки мусалмонон доранд ва он фикрҳое ки дар Қуръон ҷойгир аст, бар зидди он мубориза бар. чӣ фикр мекунӣ бо сӯзонидани Қуръон ақидаи мусалмононро нобуд месозӣ? валлоҳи хандаовар аст. медонед ба мисли ин мубориза дар замони расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам низ дида мешуд. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам худашон танҳо дар Макка намоз мехонданд. ба мисли ин наҷас низ дар миёни қурайшиҳо гурӯҳе буд ки бар зидди ислом мубориза мебурданд. расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаламро дида то рафт асабонӣ ва хашмгин мешуданд. вақте ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам намоз мехонданд, абу ҷаҳл шутуроне ки барои будҳо қурбонӣ карда буданд, шикамбаҳои онҳоро дида гӯё ба сараш як фикри олие омада ба дӯстонаш мегӯяд: чӣ ин шикамбаҳоро ба сари Муҳаммад мепартояд? албатта уқба бо он чеҳраи шайтонмонандаш, он шикамбаҳое ки чанд рӯз дар гармии офтоб истода бӯйнокро гирифта, ки расули аллоҳ дар сажда буданд, ба пушташон мепартояд. албатта ин воқеа инсонро ғамгин ва ба хашм меорад. хашмгинии имрӯзаи мо низ яке аз сабабаш ин аст. яъне Қуръони Карим дар дилҳои мо ҷой дорад ва ин китоб аз тарафи як душмани дин, як кофир сӯзонида мешавад. албатта ки мо хашмгин ва асабонӣ мешавем. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар зери ин шикамбаҳои бӯйнок нафасгир мешавад дар сажда. аз дигар тараф он қурайшиҳои хабис ва наҷас аз хурсандӣ дастҳояшонро ба сари сина зада ханда доранд. балки дар тӯли ҳаёташон ин гуна манзараро надида буданд. аз хурсандии зиёд оби чашмонашон рехта ин гуна хурсанд нашуда буданд. духтари хурдии паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳазрати Фотима омада бо он дастони заифу нарминаш аз рӯи паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам он шикамбаҳоро гирифта тоза мекунад. аз як тараф ҳазрати Фотима аз қаҳру ғазабаш гирья дорад, аз дигар тараф ба афроде ки ин корро анҷом додаанд
ҷавобашонро дода тоза карданро давом медиҳад, тозагиро ба анҷом мерасонад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам бошад чӣ кор мекунанд? намозашонро давом медиҳанд. субҳаналлоҳ, чӣ гуна як самимият ва як марҳамат аст ҳан дӯстон. сипас расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам ба назди он қурайшиҳои хабис ки ҳоло ҳам қаҳқаҳаву хандаҳояшон тамом нашудааст меравад ва дастҳояшро ба сӯи осмон мевардорад. бинед, дар рӯи замин аз ҳама шахси мӯътабар, шахсе ки аллоҳ аз ҳама дида онро дӯст медорад, дастҳояшро бардорад, чӣ гуфтанаш муҳим аст? ҳама ҳайрон мешавад ва мегӯяд: эй аллоҳ, қурайшиҳоро ба ту ҳавола мекунам. дар муқобилаш будагиҳо шах шуда мемонанд, чунки медонистанд расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро имон наёваранд ҳам кӣ буданашро медонанд. расули аллоҳ буданашро баъзеҳояшон медонистанд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ин суханро гуфтанд, пас шах шуда буданд. медонистанд ки ин дуо қабул мешавад. дуои пайғамбар қабул шуд? албатта. баъдан қурайшиҳо ҳама чизҳояшонро аз даст дода разил мешаванд. аллоҳ онҳоро хор мекунад. албатта ки дуои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам қабул мешавад. яъне дар замони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ин гуна муборизаҳо буд? албатта буд. фикран ғолиб намешуданд, ин гуна муборизаҳои палидона мебурданд. аммо ғолиб шуданд? не, баръакс мағлуб шуданд, ҳатто несту нобуд шуданд. имрӯз низ бо ин муборизаи палидонаашон ғолиб намешаванд. ислом ғолиб шуда буд ва боз дубора низ ғолиб мешавад, иншааллоҳ. суханамро бо ин ояти илоҳӣ хотима медиҳам. аллоҳ таоло мефармояд: онҳо мехоҳанд нури илоҳиро бо дандонҳои худ хомӯш кунанд, вале аллоҳ таоло комилкунандаи нури хеш аст, ҳарчанд кофиронро хуш наояд ҳам.